ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва подписчикони ютуб канали мо Насим ТЖ. Дӯстони азиз, имрӯза навори хонаҳои фурӯши зиёда аз 9-10 то эълон ҳастанд. Замини фурӯши, квартираи фурӯши аз Душанбе, мағозаи фурӯшӣ ҳастанд. Дӯстон, марҳамат, хулоса навора бо диққат то охир тамошо кунед. Беҳтарин навор шегай. Нафароне ки чунин хона ё ки замин, техника, мошин барои реклама кардан, барои фурӯхтан дошта бошед, дар ватсаби ман 911 32 44 44 ходи роӣ кунед, реклама карда иншааллоҳ аввалаш худованд дар ютуб, тикток, инстаграм хонаҳо ва заминҳои шуморо фурӯхта медиҳем. Имрӯз числа 20 октябр мебошад. Беҳтарин навор баҳри подписчикони канали Насим ТЖ. Дӯстон, навора бо диққат то охир тамошо кунед, лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед. иншоаллоҳ ки беҳтар мешавад. раҳмат барои дастгирдан ба ҳаматон. тамошои фароғатро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, нафароне ки телеграм доштагӣ бошед, мо телеграм канал кушодагӣ ҳастем бо номи Насим ТЖ. аввалин шуда дар ин канал, яъне ки аз нархи навои техникаҳо ва мошинҳо, хонаҳо бохабар мешавед. ссилкаи телеграм канал дар таги комментария закрепид шудааст. ҳама касоне бодорем подписатсия кунед. иншоаллоҳ ки беҳтар мешавад. мақсад ки наворҳорам дар ӯ канал мепартоем. раҳмат барои дастгириятон. ассалому алайкум дӯстони азиз, муҳоҷирон ва ғаримон, нафароне ки ба ҳуҷҷат мушкилӣ дорад ё ин ки граниса Қазоқистон гузаштан мехоҳед, марҳамат, мо ба шумо ширкати бародармон Ислормон тавсия медиҳем ки беҳтарин мошинҳои комфорт мебошад. ин ба одамон 10 сола дар ҳамин кор, яъне ки таҷрибаи корӣ дорад. ҳамрӯза дӯстон, рейс дорад, бо дили пур муроҷиат кунед. аз номи ютуби мо Насим ТЖ салом расонед. иншоаллоҳ ки арзон мекунад, скидкаи хуб дорад. марҳамат, бо дили пур дар ватсапашон занг бизанед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. бародаро судакен хубакен. бародаро ина соғ саломат биромадан. ягон камбуду нестай. рости гап проверка нестай. 636-дан соат чанда? Короче 8 дар 9 да? 2 соат биромади. чанд соат биромади вообще? Мара чанд қаш дад кард? инак дӯстони азиз, мо мегузарем ба аввалин эълони имрӯза. наворо шуруъ мекунем. дастгирии моро фаромӯш накунед. хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон, назди ҳаволигӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, ҷамоати деҳоти Лолазор, деҳаи Дӯсти Гуфтагиай. дар 8 сотиқ замин хонаи имрӯзаамон сохта шудааст ки дорои 4 дар хона. масофаи ҳавлӣ гуфтагӣ ки 8 сотиқ 45 метр ҳастаи сохтумон. дар хона ремонт дорад, боқимондааш коробка, яъне ки ду хонааш ремонт дорад, ду хонааш без ремонт. хонаҳо 5 ба 3 мебошад. аловхона, ошхона, ҳоҷатхона дорад. обу свет мушкилӣ надорад, яъне ки об дар даруни ҳавлӣ. светам ҳастай. дар наздикиаш мактаб ҳастай. масҷид то роҳи калон 500 метр дур мебошад. нархи хонаро дӯстони азиз 290 000 сомониш меояд ки боз муомилаи хуб дорад. ду хонаи временка, яъне ки ду хона тайёр, ду хонаи дига айни ҳол коробка мебошад. дар ноҳияи Данғара, ҷамоати деҳоти Лолазор гуфтагӣ ки нархша 290 000 сомониш мегӯяд. рақамҳои ватсаби акамон, рақамҳои дастӣ мондагиай муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. марҳамат дӯстон. инак дӯстони азиз, дуюмин эълони мо, марҳамат, хонаи фурӯшӣ ҳастаи назди ҳавлигӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нигоҳ кунед дӯстон ки хонаша чӣ хел камераи хушукдаги. нафароне ки хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ранги ҳамаи акамон анами хел навориш кунед, телефона баракӣ биқавед, камера кунед, дар ватсап сразу роиш кунед. ноҳияи Ёвон, совхози якум, деҳаи Будниобод гуфтагиай. дар хонаи временка дорад. 8 сотиқ заминда сохта шудагиай. дӯстони азиз, дар масъалаи обу свет мушкилӣ набуза. ҳуҷҷатош 100%. ду хонаи временка дорад ва барои 3 хонаи дигара фундаменташ рехтагӣ тайёр мебошад. дар наздики хона магазин, мактаб, масҷид, балнитса, хона гирду атрофаш маҳкам. як хонааш 6 ба 3 ҳастай. дуюм хона бошад 4 ба, яъне ки 4 дӯстон.
анҷомхона, алохона, оғилхона, баня, хулоса дӯстон ҳамаи шароитро дорад. Нарша 350 000 сомониш мега. Рақамҳои дуто рақам дорад дӯстон. Рақами WhatsApp, рақами дасти ҳардаш, яъне ки WhatsApp дорад. Рақами 1835 имо дорад. Тариқи имоҳра метавонед суҳбат кунед. дӯстони азиз, инак севимин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи назди ҳаволигӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Марамад дар Шайнак, Пахтакор, поёни Пахтакор. Як хона 2 сотиқ замин техпаспорт дорад. Як хона гуфтем баня, ҳолатхона ҳавлича маҳидаҳай. Сари роҳ маршруткаи 45 мерава то шаҳра қарибай. Барои хона кардан яъне ки ҳавлӣ ҳастай, гирди ҳавлӣ маҳкам 2 сотиқ замин нархша 300 000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, нархҳо арзанда ҳастанд ё ин ки не, ҳатман дар ибтидаи комментария бинависед. Дӯстон, ҳаракат мекунем ки ба шуморо хонаҳои арзон ва ба таъби дилтон ҳаракат мекунем кофта барои шумо пешкаш кунем. Дӯстони азиз, дар таи комментария бинависед аз куҷо, аз кадом ноҳия, аз кадом шаҳр то чанд сума, чанд дар хона лозимтон бошад бинависед, яъне ки ҳаракат мекунем барои шумо пешкаш кунем. нафароне ки хона, замин, мошинаҳои фурӯшӣ доштагӣ бошед, дар WhatsApp нависед, дар WhatsApp рӯй кунед, реклама кардан иншоалло ки фурӯхта медиҳем. раҳмат барои дастгиритон. эълон ба хурду калон ба ҳама ёру дӯстон ва ба ҳама подписчикон. Дӯстони азиз, агар шумо чунин мошини, хона, замин, техникаҳои фурӯшӣ доштагӣ бошед барои реклама кардан, барои фурӯхтан, марамад пас дар WhatsApp муроҷиат кунед. Иншоалло ки реклама карда дар YouTube, TikTok, Instagram, яъне ки дигар сайтҳо, хулоса дар ҳамаи сайтҳо реклама карда иншоалло ки мошина ва маҳсулоти шуморо фурӯхта медиҳем. Компания, ширкатам доштагӣ бошед, дар WhatsApp 911 32 43 44 ҳатман рӯй. инак дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Сарчашма гуфтагиай. Хона ремонтҳои хубу замонавӣ, гирду атрофаш маҳкам. 3 дар хона ва дар 3 сотиқ замин хона имрӯзамо дӯстон сохта шудагиай. нархи хонара 350 000 сомониш мега. марамад боз камтарак савдо мешавад. нафароне ки аз шаҳри Ҳисор хонахай бошед, дар рақами 907 00 45 77 муроҷиат кунед ва маълумоти аниқу дақиқи хонаро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, панҷумин эълони мо марамад хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. нафароне ки аз шаҳри Ваҳдат хонаи кирпичӣ гуфтагӣ биден, дӯстони азиз, шаҳри Ваҳдат посёлкаи Чорбоғ, ҷамоати ҷӯянгарон. 3 дар хона айни ҳол, яъне ки коробка мебошад. сохтмонаш 2021 сол сохтагиай. 3 хона, як калидор, 13 сотиқ заминда сохта шудааст. девори хона бо кирпичи пухта сохта шудааст. нархша 700 000 сомониш мегӯяд. нархҳо арзанда ҳаст ё ин ки не дӯстон? Дар комментария хоҳиш мекунам фикротонро бинависед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо марамад квартираи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, доми Хитои бозор. 4хонага дӯстон, бахшиш мо 3хонага ҳастем. 4хонага 114 квадратни метр мебошад. хоб дӯстони азиз, доми 12 ошёна. квартира имрӯзамо қарор дорад дар 4-ум ошёна. ҷои беҳтарин, обу свет мушкилӣ нест. нархша 950 000 сомониш мега. боз муомилаи хуб дорад. аз номи ютуби мо Насим Теҷӣ метавонед салом расонед. рақамҳои WhatsApp-аш охири 6528, рақамҳои дастиш 918 43 66 60 дар тамос боред.
дӯстони азиз, замини фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, ҷамоати деҳоти Пахтаобод, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, пушти беморхонаи Пахтаобод. Сари роҳ дар қарор дорад. Сроочно 6 сотиқ замина фурӯхтестем соҳиби замин, яъне ки дӯстон ҳамин хел қайтадаги ҳастай. ҳуҷҷатҳои замин сертификат дорад. Дар наздикиаш мактаб, беморхона, бозорча ва масҷид дорад. Оби свет мушкилӣ нест. Гирди замин ба кӯруг маҳкамай. Харидори аниқ бошӣ, иншоаллоҳ боз савдо мешавад. Занг мезан, савдо мешавад. Нархи замина 330 000 сомониш мега. рақамое ки дӯстон шумо дар рӯи экран мебинед 38 67 86 86 қали WhatsApp муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари заминро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай назди ҳавлӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Фирдавсӣ, деҳаи Навкан, пеши мактаби нав гуфтага дӯстон, яъне ки лаби роҳ. 4 сотиқ замин, 4 дар хона сохта шудааст. ремонтҳои хубу замонавӣ нав кардагианд. марамат бо диққат тамошо кунед. 4 ҳуҷраги бания дар дарони хона мебошад. фақат як дарвоза, як тобарак, чакдон ҳоҷатхона лозим. об ба қарбӣ мешавадааст. дар дарони хона ҳавлӣ кашида мешавад ба қарбӣ иншоаллоҳ. 4 сотиқ замин, 4 дар хона. нархи хонаро бигем 340 000 сомониш мега. рақамҳои 989 112 291 қад муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстон, навори хона яъне ки 3 дақиқа буд. мо ҳамаашо мемонем. шумо бо диққат тамошо кунед. ва нафароне ки телеграм доштаги бошед, дӯстони азиз, ҳамин хонаҳоро бо качествои баланд, бо сифати хуб медорен тамошо мекунем. ба хотире ки дӯстон, яъне ки мо замин навора соз мондагӣ нестем, чунки 3 дақиқа буд. мо скороша тест кардем ки шутоби вақти шуморо бисёр нагирем. ана бидорем дар телеграм, иншоаллоҳ ки ба качествои баланд, бо сифати хуб, кадом хонае ки лозим то бошад, дар аму телеграм медоем бо качествои баланд, иншоаллоҳ ки тамошо мекунед дӯстони азиз. дӯстони азиз, марамат мағозаи фурӯшӣ ҳастад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, 65 микрорайон. хоб, наша 75 000 сомониш мега дӯстони азиз. марамат бо диққат тамошо кунед. дар бари мазор гуфтагиай 84 квадрат метр мебошад. наша 75 мега. боз муомила дорад. рақамҳои WhatsApp дастӣ мондагӣ метавонед занг мезанед. дӯстон, навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. ҳазор раҳмат барои дастгиридон. лайкҳоро фаромӯш накунед. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. худованд нигоҳбон бошад. хайр дӯстон.